bedor karanдар кор хоб бимондагай фақат ақлаш ишкамаш тамом дигаи чини даромад ин даҳшате худи халқ қадри забонаш бирастинаш дар кор худи халқ ба бедорӣ набошад қадршиносӣ набошад ҳамаш бекор гап ҳозир ҳама фақат ишкамаш медавад тамом чор тараф медавад чор тараф сар мезанад фақат барои ишкамаш чӣ хел пӯшам чӣ хел тӯйтиям дигаи чини регресс шуд регресс ҳоли давом дорад ҳеҷ хел прогресс нашудааст мактаб нест университет ба факултети группаи тоҷикия ташкил мекунанд вай тамом карда ки омад гиҷо дарс метиҳад мактаб набошад вай барои кардем барои намоиш барои ҳамин якум худи халқа бедор каранда худи мардуми тоҷики бухоро мисли мардуми тоҷики самарқанд муттаҳид дӯст талабнок ба ғайрат буданаш дар кор мана ҳоли самарқанд ҳаст хай мо вақте ки институти педагогӣ мехондем мактабҳо ба рафта практика мегузаштем таҷриба мегузаштем унҷо ба дарс медодем вай мактабҳо буд ҳозир ҳамон ҷойҳоям мактабҳоя танкара буроварда истодем ҳозир самарқандаям ниҳоят вазъият вазбин ман самарқанда ниҳоят ҳурмат мекардам ки мардуми самарқанда аз инҷа нисбатан мактабҳои тоҷикиш факултетҳои тоҷикӣ амал мекард аз унҷа хонда дигар вилоятҳо ба мерафтанд кор мекарданд газета чоп мекарданд ба забони тоҷикӣ мана бухоро ба бухорои шариф амал мекард ино ҳамеш боиси маҳалчигӣ миллатчигӣ танг шуд ҳатто гап задан наемонад худи мана чико кард гуфтам ку ба шумо соли 2002 сол буд 2002 буд комиссия омад гуфтам ку ба шумо иш процессида тоҷикча гапидис бовар мекунед хизмати барҷастаи президентамон Шавкат Мирзоев ҳамин шуд ки бо президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон дӯстӣ омаду рафт ва ҳамаи он чие ки барои ин ду миллат дӯстии инҳо зарур буд вай барқарор кард ин ниҳоят кори калон лекин фақат бо ҳамин омаду рафт кор буд намешавад пеш аз ҳама дар бухоро бояд мактабҳо кушода шавад мактабҳои тоҷикӣ аз он ҷойҳо кадрҳо биёянд кадрҳо мактабҳоро ба пой монанд факултетҳои тоҷикӣ кушода шавад як фақат забон адабиёти тоҷик не дигар факултетҳо шӯъбаҳои тоҷикӣ доштанаш дар кор ки мактаба таъмин кунад университета таъмин кунад ва алоқаҳои байни давлатҳоя таъмин кунад агар ҳамин кор нашавад агар ино ҳамеш бефоида мемонад
در عمل اجرا شدنش در کار هر یک مهر و محبت، کار، رفت و آمد، صنعت، ادبیات، شعریت. از تاجیک ها میگریزند، گویا یگان خوف حس میکنند. زبان مادریتون تون ندانید، دیگر زبان از خود کرده نمیتونید. زبان مادریتون پورا از خود کنید که دیگر زبان ها قدرش برسید و دیگر زبان ها از خود کرده کنید. زبان آموزی از دامن مادر سر میشه. همینش به شکر کی خلق تاجیک ما زبانش گم نمیکنید. برای بر زبان خانگی باشدم زبانش گم نمیکند. زبان ما زبان خانگی کردن. انا همین گفتن در کار که زبانی که عصرهای عصر 7-8 عصر پیش پیدا شده زبان امروز اومده ازبکستان به زبان خانگی کردن. نفهمید نه؟ این دهشت این خودی چرمه حبس بگرفته موندگی بر این حساب میشه. حبس بگرفته موندگی زبان. اکنون اگر نقطه نظری زمان حاضر به نگاه کنم دید، اگر جهان زبان انگلیسی به نگاه رفتش است. جهان اگر زبان ازبکی بایم چی که نگاه نمیکند، زبانی تاجیکی بایم چی که نگاه نمیکند. چقدر زبان ها مرد، چقدر زبان ها مرد. لیکن زبان فارس تاجیک از جهت روی خط 16 زبان در جهان حساب میشد. ملت شاعرش کده زنده. شاعر هست ملت هست، شاعر نیست ملت نیست. امروز بگو ما چشم پوشانیم کی میبرد؟ ملت نیموند. این دهشت. شما فکر میکنید که یک تا شیر هم تو خودش میبرد می. شاعر برای و یک تا شیر میدونید به چقدر مهنت میکند، چقدر چیزا میخوند، چقدر خلاصه میکند. شیر خودش نمیبرد. اینو همیش عذاب جان، عذاب دل، عذاب روح. برای همون بعضی روزها دستم به گرفته نمیتونم تو اینکه یک بو گشته رو هم برقرار شود. قوتم برقرار شد باید بو میگرم و هزل کار نه. لیکن قدری هم به هیچ که نمیرسد. انا همین کتابه انا همجا مگزین به دوب موندم. من گفتم اینجا همه توجیک یا میزن کنی یک تیشه فروش کردم چند پول بگیرن یک تیش دستش بر نگریفت کتابه. باور میکنید میام تا کتاب دوندم. این دهشت این دهشت. لیکن تلویزیون بچیان اگر اینو میخونن میفهمن. من میگه که ما شما دیدیم شیرتون گشت کردیم بیبی شویره این کس بیبی شویره بعد خانده وکنم اکن چی میگه دینو بعد که او همین گپ میدونی یک تا کتاب گرفته خونده نمیتونه من در تو بی پول میتیم هم کتابه. انا خلق چه احوال شده گه حاضر
телевизор бутун ҳамая ай кард. Сотка ҳамая чӣ мегӯн? Маньякми? ҳама додашда рафт. барои ҳамин ҳозир барои ҳамин қинд ҳозир ин масъалаҳо ниҳоят базбин. як даҳан ду даҳан гап кати халқа бедор кара наметонед. баъд як масъалаи дигар, ҳама давр замонбаам ҳамин хел будагӣ. мехостагиш мехондагӣ эҷод мекардагӣ, намехостагиш мемондагӣ. лекин чӣ қадар дурни шаҳр ба шоиру ваё мӯл бошад, таъсирашам ҳаст. ана кун телевидение ба додан дигар задем. пенсия гирифтан ба рафтем, як гала зан оштем, ана биби шоира омдан мегӯем. агар гӯям ки кадом шеърама хондетон, яктиш ҷавоб намедиҳад. лекин телевизора мебинад, а телевизор ҳамеш. аммо баръакс якта шеъри назар мекунем, ин шеъри кӣ будааст? ёбем китобаша хонем, вай кунем, ин хеле гапо нест ҳозир. чӣ мегӯед? ҳаёт ҳамин. дигар ҳеҷ карда намешавад, ҳеҷ кор кара намешавад. мана ин китобо хонед, ана баъд мана баёма ҳис мекунед. азобам ҳам ҳаст, роҳатам ҳам ҳаст. якта шеър хонам шумо. шумо ёш якта шеъри ишқӣ мехонам. нолаи булбул шунидам, рози ту омад ба ёд. даст бурдам ба рубобам, рубобе навохтам. даст бурдам ба рубобам, сози ту омад ба ёд. ҷонамози ишқ кушодам, сажда бар ёдат кунам. сураи ихлос ба ҷои поси ту омад ба ёд. мекушодам ғунчавор, ҳар кас диҳад пайғомае. дар зимистон дастаҳои рози ту омад ба ёд. васфи ҳар ошиқ бихондам аз ҳазору як шабе. нақшаат комилтар аз анбози ту омад ба ёд. сад биҳишт ҳеҷ наздикояд, дил ба ту додан чӣ хуш. содаи тубои роҳатсози ту омад. чӣ самарқандигарӣ бо ин бухорӣ кардаӣ. бар сари гӯши дилам овози ту омад ба ёд. мешудӣ аз ман канортар, сӯи омадҳот равон. хайрбодӣ кардаму парвози ту омад ба ёд. бин ки ишқи дерини мо ҳалқаи дил зад, гурехт. шукри толеи ман ғамсози ту омад ба ёд. ин таъсири саидои насафиба наистаги омад ба ёд гуфтаги ғазалаш аст. ҳамона таъсираш ба наистаги ман. ин ҳазил не бачем, ин кору ҳазил не. ҳамин хел баъзан монда мешӯм. ин дастуя ларзида наша худаш намешӯд. акун гап таъриф ба не, гап бояш ба не. бал мегӯн, лекин шеър то шеър мешуд гуфтана. ширатон мебурод. аз ин кор не. ҳама мегӯн шеър навистан ман бо бутун осон, як рӯз ба 10-15 менависам. ханда мекунам, гап намезанам. ҳакун вай бачагона шеър навистан вай
برابر همون بچه ها بایم شعر می نویسید میبینید حضرت خودش نمیشید هر یک هم بودش هست هر یک شاعره حافظ و بیدل و اینو با بکم بودنی وای که مگو